ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилооти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. дар иртибот ба ҷашни рӯзи истиқлоли давлатӣ аз номи роҳбарони шарикони байналмилалии кишвари мо унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёмҳо ва барқияҳои шодбошӣ ворид гардиданд, ки дар онҳо бо арзи ғояти эҳтиром ба сарвари давлати мо ва таманниёти нек ба мардуми Тоҷикистон аз ҷумла навишта шудааст. ҷаноби оқои Эмомалӣ Раҳмон, президенти муҳтарами ҷумҳурии Тоҷикистон, табрикоти самимонаамро ба муносибати фарорасидани солгарди истиқлоли кишвари дӯст, бародар ва ҳамзабони ҷумҳурии Тоҷикистон пазиро бошед. густариши муносибатҳо ва ҳамкорӣ бо кишварҳои минтақа, бахусус ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҷойгоҳи аввали сиёсати хориҷии давлати чаҳордаҳуми ҷумҳурии исломии Эрон қарор дорад ва итминон дорам, ки равобити асосёфта бар эҳтироми мутақобил ба нафъи мардуми ду кишвар беш аз гузашта тақвияту густариш хоҳад ёфт. аз худованди мутаол саломатӣ ва муваффақияти ҷаноби олӣ ва тадовуми рушд ва пешрафти мардуми азизи ҷумҳурии Тоҷикистонро орзумандам. Масъуд Пизишкиён, президенти ҷумҳурии исломии Эрон. муҳтарам президент, дӯсти азизам, ба муносибати рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷаноби олӣ ва мардуми дӯсти Тоҷикистонро шахсан аз номи худам ва аз номи миллатам аз таҳти дил муборакбод мегӯям. муносибатҳои мустаҳками ду кишвар бар пояи пайвандҳои таърихӣ ва фарҳангӣ байни мардумонамон асос ёфтаанд ва мо Тоҷикистонро ҳамчун дӯсти дерина ва шарики муҳим дар Осиёи марказӣ мешуморем. бар он боварам, ки равобити наздик ва дӯстонаи байни ду кишвар, ки аз арзишҳои муштарак нерӯ мегиранд, бо талошҳои якҷоя боз ҳам равнақ ёфта самту паҳлӯҳои навро фаро хоҳанд гирифт. бо истифода аз фурсат беҳтарин таманниёти хешро барои тансиҳативу шодкомии ҷаноби олӣ ва беҳбудиву осудаҳолии мардуми Тоҷикистон ирсол менамоям. Реҷеп Таyyip Эрдоған, президенти ҷумҳурии Туркия. ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, боиси камоли сарфарозӣ ва хушҳолии инҷониб аст, ки ба ҷаноби олӣ табрикоти самимона ва беҳтарин таманниётро ба муносибати рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арз намоям. ба шумо ҷаноби олӣ саломатии бардавом ва саодатмандӣ, ба ҳукумат ва мардуми дӯсти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафти минбаъда ва шукуфоӣ хоҳонам. лутфан табрикоти самимона ва қадрдонии моро бипазиред. шайх Муҳаммад бин Зайд ал-Наҳён, президенти Амороти Муттаҳидаи Араб. ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мехоҳам ба ҷаноби олӣ ва ба мардуми дӯсти ҷумҳурии Тоҷикистон дуруди самимӣ ва орзуҳои неки худро ба муносибати ҷашни истиқлолияти давлатӣ расонам. миср муносибатҳои ҳасанаи худро бо Тоҷикистон, ки дар тӯли солҳо густариш ёфтаанд, хеле қадр мекунад. боварии комил дорам, ки мо метавонем тавассути кори муштарак ҳамоҳангии доимии худро боз ҳам тақвият бахшем ва робитаҳои дуҷонибаро ба сатҳи нави ҳамкории мутақобилан судманд дар соҳаҳои гуногун ба нафъи кишварҳоямон бардорем. аз ин фурсат истифода бурда ба ҷаноби олӣ саломатӣ, хушбахтию муваффақиятҳои бардавом ва ба мардуми дӯсти тоҷик пешрафту шукуфоии минбаъда орзу менамоям. Абдулфаттоҳ ас-Сисӣ, президенти ҷумҳурии Арабии Миср. ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, бо камоли хушнудӣ аз номи Шӯрои федералии Швейтсария ва мардуми Швейтсария ба шумо ва шаҳрвандони Тоҷикистон табрикоти гарму самимии худро ба муносибати рӯзи истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. ман инчунин орзуҳои беҳтаринамро барои ояндаи муваффақи кишвари шумо ва шаҳрвандони он ирсол менамоям. эҳтиром ба ҳуқуқи байналмилалӣ, ҳуқуқи инсон ва принсипҳои умумибашарӣ, ки дар оинномаи Созмони Милали Муттаҳид сабт шудаанд, беҳтарин қутбнамои мо дар талош ба сӯи ҷаҳони саршори сулҳу шукуфоӣ боқӣ мемонад. ман аз он хушнудам, ки ду кишвари мо чунин муносибатҳои некро идома медиҳанд ва бовар дорам, ки мо метавонем дар солҳои оянда низ онро рушд диҳем ва амиқтар гардонем.
швейтсария ҳамкориро дар ниҳодҳои молиявии бреттон вудс қадр мекунад ва аз мақомоти тоҷикистон барои баргузории ҷаласаи ҳавзаҳои интихоботӣ дар моҳи июли соли ҷорӣ дар шаҳри душанбе изҳори сипос менамояд. ман инчунин мехоҳам ба шумо барои паёми шодбошиятон ба муносибати рӯзи миллии швейтсария миннатдорӣ баён кунам. хоҳишмандам ҷаноби олӣ таҷдиди ғояти эҳтироми маро бипазиред. хонум Виола Амхерт, президенти конфедератсияи швейтсария. муҳтарам ҷаноби президент, аз номи шаҳрвандони ҷумҳурии Сербия ва шахсан аз номи худам бо беҳтарин таманниёти шукуфоӣ ба кишвари шумо ва некуаҳволии шаҳрвандони он ба шумо табрикоти самимии худро ба ифтихори рӯзи истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол менамоям. бовар дорам ки дар такя ба муносибатҳои анъанавии дӯстона мо ба рушди минбаъдаи ҳамкории дуҷонибаи миёни ҷумҳурии Сербия ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн мусоидат хоҳем кард. ин фурсатро ғанимат шумурда барои дастгирии усулии нигоҳ доштани соҳибихтиёрӣ ва тамомияти арзии ҷумҳурии Сербия аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ки баёнгари ҷонибдории кишвари шумо аз усулҳои асосии ҳуқуқи байналмилалӣ ва муносибатҳои самимонаи миёни ду кишвари мо мебошад, изҳори сипос менамоям. муҳтарам ҷаноби президент, изҳори эҳтироми хосаи маро бипазиред. президенти ҷумҳурии Сербия Александр Вучич. ба муносибати ҷашни 33-юмин солгарди эълони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам ба мардуми тоҷик ва шахсан ба шумо бо табрикоту муборакбодӣ ва таманниёти сулҳу амонӣ муроҷиат намоям. бовар дорам ки муносибатҳои Руминия ва Тоҷикистон минбаъд ҳам ба манфиати умумии мардумони мо рушд хоҳанд кард. шуморо инчунин итминон мебахшам ки Руминия рушди ҳамкории Иттиҳоди Аврупо ва ҷумҳурии Тоҷикистонро ба мақсади мусоидат ба рушди устувор, тавсеяи лоиҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн дар соҳаҳои коммуникатсия ва таҳкими суботи минтақавӣ комилан ҷонибдорӣ менамояд. хоҳишмандам ҷаноби президент, изҳори ғояти эҳтироми маро қабул фармоед. президенти Руминия Клаус Вернер Йоханнис. ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ҳоле ки ҷумҳурии Тоҷикистон 33-юмин солгарди истиқлолияти худро таҷлил мекунад, ифтихормандам ки табрикоти самимии худро ба шумо ва мардуми Тоҷикистон изҳор намоям. нақши роҳбарии шумо ҷаноби олӣ дар ташаккули ояндаи умедбахш, ояндае ки дар он ормону орзуҳои мардуми Тоҷикистон зери ваҳдату ҳамбастагӣ шукуфон аст, сарнавиштсоз мебошад. дар ин рӯзи фараҳбахш мехоҳам аз риштаҳои дӯстӣ ва ҳамкорие ки ду миллатро муттаҳид месозанд изҳори қаноатмандӣ намоям. бигузор ин робитаҳо минбаъд ҳам ҷиҳати мусоидат ба тақвияти ҳамбастагии мардумонамон ва манфиатҳои муштараки онҳо густариш ёбанд. иҷозат диҳед инчунин ба ҷаноби олӣ саломатии бардавом ва ба мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон рушду шукуфоии ҳамешагӣ таманно намоям. лутфан ҷаноби олӣ эҳтироми олии маро қабул фармоед. аъло ҳазрат Султон Иброҳим, подшоҳи Малайзия. ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. бо истифода аз ин фурсат ба муносибати рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷаноби олӣ табрикоти самимӣ ва орзуҳои беҳтарини худро иброз намуда ба шумо саломатии бардавом ва ба мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафту шукуфоӣ таманно дорам. дар давоми 13 солаи охир муносибатҳои дӯстонаи Таиланд ва ҷумҳурии Тоҷикистон бо доштани заминаи қавии воқеӣ, махсусан дар ҳамкории иқтисодӣ тақвият ёфтаанд. этминони комил дорам ки бо дастгирии ҷаноби олӣ ва ӯҳдадориҳои мутақобила мо соҳаҳои гуногуни ҳамкорӣ аз ҷумла мубодилаи тиҷоратӣ, сармоягузорӣ ва техникиро ба манфиати бештари кишварҳо ва халқҳоямон боз ҳам тавсия ва амиқтар хоҳем дод. подшоҳи шоҳигарии Таиланд Маҳа Ваҷиралонкорн. барқияҳои табрикӣ ҳамчунин аз номи генерал-губернатори Канада хонум Мери Мей Саймон, султони Бруней Дорусалом Ҳасан ал-Балқия, президенти Алҷазоир Абдулмаҷид Теббун, президенти давлати Фаластин Маҳмуд Аббос, капитан регентҳои яъне роҳбарони ҷумҳурии Сан-Марино Алессандро Росси ва Милена Гаспарони, ноиби президент муовини сарвазир, роҳбари дастгоҳи президенти Амороти Муттаҳидаи Араб Шайх Мансур бин Зайд Оли Наҳён, дабири кулли иттиҳоди иқтисодии Авроосиё Бакиҷан Сагентаев
ворид гардиданд. воридшавии паём ва барқияҳои шодбошӣ ба номи пешвои миллат идома дорад. бинандаҳои азиз, барномаи ахборро идома медиҳем. 9 сентябр дар рӯзи таҷлис аз 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ду корхонаи нави саноатӣ, ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Тоҷ ва Лидерро ки ҳарду дар як бино ҷойгир аст, мавриди истифода қарор доданд. 9 сентябр дар рӯзи таҷлил аз 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ду корхонаи нави саноатӣ, ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Тоҷ ва Лидерро ки ҳарду дар як бино ҷойгир аст, мавриди истифода қарор доданд. Корхонаҳои дузандагӣ дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ ва амалисозии ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар бунёд шуда, дар он 900 нафар дар ду баст ба кор таъмин гардиданд. дар ин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо фаъолияти корхонаи тозабунёди Ситораи Тоҷ шинос шуданд. дар корхонаи мазкур барои духти сару либоси махсус ва ягонаи корӣ 360 мошинаи дузандагӣ ворид ва насб карда шуда, дар он 350 нафар занону духтарони хонашин дар як баст пас аз омӯзиши нозукиҳои ин ҳунар соҳиби кор шуданд. корхонаи Ситораи Тоҷ бо ҷалби сармояи хориҷӣ бо сифати баланду ҷавобгӯи талаботи меъморӣ сохта шуда, дар як сол имкон дорад ки то 120 000 маҷмӯъ сару либоси махсус ва ягонаи корӣ ва зиёда аз 1 миллион сару либоси трикотажиро дар асоси дархост омода намуда ба бозор пешниҳод намояд. Я хочу выразить особую благодарность уважаемому лидеру нации, президенту Республики Таджикистан Эмомалии Раҳмон за поддержку и за помощь к запуску швейного производства. Для меня большая честь поздравить всех с 33-й годовщиной независимости Республики Таджикистан. И я очень рад, что данная годовщина совпадает с днем открытия нашей швейной фабрики. На сегодняшний момент на швейном производстве у нас работает 358 человек, из них 318 швей. Мы отшиваем на нашем японском оборудовании трикотажный ассортимент, тканевой ассортимент. До конца года мы планируем довести численность наших сотрудников до 960 человек. Из них 720 будет швей. У нас достойная заработная плата, стабильная работа. У нас отличные условия созданы для наших людей. дар коргоҳҳои буррандагӣ ва дузандагӣ маҳсулоти тайёр бо истифода аз матоъҳои хушсифати ватаниву хориҷӣ то сатҳи ниҳоӣ омода шуда бо шаклу тарҳи муосир ба харидорон дастрас мегардад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо раванди истеҳсолот иқдоми сармоягузорро намунаи хуби ҳамкорӣ бо сармоягузорони хориҷӣ дар соҳаи саноат арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки бо шарофати дастгирии давлатии соҳибкории хурду миёна намояндагони бахши хусусӣ метавонанд минбаъд низ чунин корхонаҳои муосирро бунёд ва ҳаҷми маҳсулоти ивазкунандаи воридотро дучанд гардонанд. либоси истеҳсолгардидаи корхонаи моро коргарон ва мутахассисони касбҳои гуногун истифода мебаранд. барои мо муҳим аст ки муҳофизати дуруст ва роҳати коргарро таъмин намоем. имрӯз мо аз қудуми мубораки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле миннатпазирем ки ҳамин қадар занҳоро ба худ бо кор таъмин карданд. аз номи занҳои коргоҳ ки соҳиби ҷои корӣ гардиданд миннатдории худро баён мекунем. муассиси корхона нақша дорад ки дар оянда вобаста ба талаботи маҳсулот шумораи ҷойҳои корӣ ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро 2-3 баробар зиёд намояд. ман аввало сипосгузории худамро ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. бо кушодашавии сехи Ситораи Тоҷ мо ҷавондухтарон ва занҳо соҳиби ҷойи кор ва маоши доимӣ гардидем. сарвари давлат дар ин ҷо ҳамзамон бо раванди фаъолияти корхонаи дигари тозабунёд ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Лидер ки дар шафати корхонаи Ситораи Тоҷ ҷойгир аст шинос шуданд. корхонаи мазкур дар асоси талаботи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсоли шимҳои маъруфи ҷинсро бо бренди ҷадид ба роҳ мондааст ки 99% таркиби матои он аз пахта аст.
азбаски шимҳои ҷинс ва дигар либосҳои пахтагӣ дар ҷаҳон харидорони зиёд дорад, соҳибкорони ватанӣ талош доранд ки бо бунёди корхонаҳои нав ва ворид кардани технологияи муосир маҳсулоти ватаниро бо тамғаи Made in Tajikistan дар хориҷи кишвар бештар муаррифӣ намоянд. мо имрӯз хеле хушҳол аз он ҳастем ки коргоҳи мо аз тарафи ҷаноби олии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расман ифтитоҳ гардид. коргоҳи мо ба мо имконият медиҳад ки 100 нафар бо ҷойи корӣ доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шаванд. иқтидори истеҳсолот бошад дар як шабонарӯз дар марҳилаи аввал 800 дона ҷинсҳоро, яъне шимҳои аз матои денимро ташкил медиҳад ва мо нақша дорем пай дар пай давра ба давра онро ба 1500 дона дар як шабонарӯз барорем. дар ин корхонаи навтаъсис занону духтарон ки 200 нафарро дар ду баст ташкил медиҳанд ба пора кардани матои навъи динем ва духти он машғуланд ва маоши хуб мегиранд. коргарону мутахассисони корхонаи дузандагии Лидер ашёи хомро аз корхонаҳои ватаниву хориҷӣ дастрас карда бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ имкон доранд ки дар як рӯз то 800 дона шим омода намоянд. сарвари давлат ба иқдоми соҳибкорони ватанӣ ва сифати маҳсулоти истеҳсолгардида ки пурра ба содирот нигаронида шудааст баҳои баланд доданд. ман 30 сол инҷониб дар ҳамин соҳа кор кардастам. шогирдони зиёд дорам. раҳмат ба сарвари давлатамон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкори инфиродӣ ки занон ва духтаронро ба кори нақс бо маоши хуб таъмин карда истодаанд. миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо занҳои хонашинро ба ҷои кори доимӣ бо маоши хуб ва шароити арзанда таъмин намуданд. дар оянда бо зиёд шудани талабот ба ин намуди маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон, муассисони корхона азм доранд ки ҳаҷми истеҳсолро дар заминаи қувваи кории мавҷуда қариб 1 баробари дигар зиёд намоянд. бо истифода аз 70 мошинаи дузандагӣ, коргарон ҳамарӯза маҳсулоти босифатро омода ва дар асоси талабот ба хориҷи кишвар содирот менамоянд. барои таъмини фаъолияти доимӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ҳамзамон дар боми бино панелҳои офтобӣ насб гардидааст ки дастгоҳҳои дузандагӣ аз онҳо нерӯи барқ мегиранд. дар коргоҳи мо панелҳои офтобӣ насб карда шудааст ки ин ба мо имконият медиҳад ки фаъолияти доимиро ба роҳ монем. ҳамаи дастгоҳҳои барқие ки дар ин ҷо ҳаст тавассути панелҳои офтобии барқе ки аз он истеҳсол карда мешавад истифода бурда мешавад. саноати сабук дар баробари дигар бахшҳои соҳаи саноат яке аз самтҳои афзалиятнок дар ҷодаи таъмини занону бонувон бо ҷои кор ба шумор меравад ва минбаъд низ дар доираи стратегия ва амалисозии ҳадафҳои солҳои рушди саноат 2022-2026 бунёду ба истифода додани чунин корхонаҳои муосир дар шаҳри Хуҷанд ба нақша гирифта шудааст. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи инноватсионии Само оғоз бахшиданд. самти асосии фаъолияти корхона истеҳсоли дастгоҳу таҷҳизоти гуногуни барқӣ буда дар доираи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонии босуръати кишвар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдуманон Тошхуҷаев бунёд карда шудааст. дар ин иншооти нави саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд зиёд аз 60 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. дар корхона наздик ба 60 номгӯи таҷҳизоти барқӣ истеҳсол карда мешавад. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 10 000 дона таҷҳизоти гуногуни барқӣ буда раванди фаъолият бо риоя аз талаботи стандартҳои байналмилалӣ сурат мегирад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорро дар амалӣ намудани яке аз ҳадафҳои стратегии давлат саноати кунонии босуръати кишвар намунаи ибрат гуфтанд ва масъулинро барои васеъ намудани доираи фаъолият таъмини сифати хуби истеҳсолот ва ба ин васила коҳиш додани ҳаҷми воридоти таҷҳизоти барқӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд.
9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи пахтакори шаҳри Хуҷанд маркази савдо ва хизматрасонии Амидро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ин шуд дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи шоиста аз 33-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ роҳбари ширкати ватании Амид Саидамон Исомаддинов сохта шудааст. Ифтитоҳи маркази нави савдо ва хизматрасонии Амид ба таъсиси 40 ҷойи кории нав замина фароҳам овард. Аз шумораи умумии сокинони бо кор таъмин шуда 30 нафарро бонувон ташкил медиҳанд. Тарҳи иншоот замонавӣ буда дар он маркази фурӯши маҳсулоти гуногун аз ҷумла хӯрокворӣ, лавозимоти рӯзгор, коргоҳи пухтани хӯрокҳои миллӣ, нонвойхонаи миллӣ ва аврупоӣ, маҳсулоти ширӣ, хӯришҳо, қаҳвахона, нуқтаи фурӯши маҳсулоти қаннодӣ ва дорухона мавҷуд мебошад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо фаъолият ва имкониятҳои маркази савдо ва хизматрасонии Амид иқдоми соҳибкорро дар самти фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, вусъати корҳои ободонӣ ва рушди соҳа шоистаи таҳсин гуфтанд. Ёдовар мешавем, ки ин 8-умин маркази савдо ва хизматрасонии Амид дар шаҳри Хуҷанд мебошад. Дар маҷмӯъ дар 8 маркази савдо ва хизматрасонии Амид наздики 300 нафар бо шуғл таъмин шуда, аз ин 150 нафарро бонувон ташкил медиҳанд. бинандаҳои азиз, бо расидани дигар хабаргузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ба шумо иттилоъ медиҳанд. хайр, саломат бошед.